ҳавлии нави фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат қариб 4 сотиқ замин ва 7 дар хона ҳамагӣ 20 метр то шоҳроҳ мебошад. Дӯстони азиз, алишам мешавад бо хона ё ин ки мошин. ҳавлӣ бо таъмири нав ва замонави таъмин аз навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон метиҳем. сар мекунем аз суроға. ҳавлӣ дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Солиҳон номи пештараш Ҷалҷидда ҷойгир мебошад, назди трассаи Ваҳдат Файзобод. аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Ваҳдат, аз ин тараф роҳ ба сӯи ноҳияи Файзобод. хонаи фурӯшимон мана ҳамин ҳавлӣ мебошад. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ чӣ хеле ки мебинед дар назди роҳи мошиндар ҷойгир мебошад. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки ин бино ба иҷора спорида мешавад. бениҳоят варианти хуб аст, чунки назди роҳда ҷойгир аст. барои ҳамин барои бинои бари ин ҳавлӣ будагиам метавонед ба соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин аст. бинед чӣ қадар фишори об баланд мебошад. худи ҳавлӣ дар умум иборат аз 3,8 сотиқ замин, яъне қариб 4 сотиқ асту 7 дар хона дорад. бинои дуошшонага. ҳавлӣ бо таъмири нав ва замонави таъмин аст. баъд аз таъмир оли ягон кас зинаи кардагӣ нест. дар ҳавлӣ 5 камераи назоратӣ барои бехатарӣ бениҳоят чизи хуб аст. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, мағоза, масҷид ҳамаш ҳаст. то чорраҳаи Файзобода тақрибан 7-8 километр мебошад. ҳуҷҷатҳои хонаам 100% қоидави бе ташвиш. дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ 1,300,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. мо бошад мебурем ба дуюм ошёна. боз хотиррасон мекунем, ҳавлӣ алишам мешавад бо хона дар шаҳри Ваҳдат, дар шаҳри Душанбе ё ин ки бо мошин. барои ҳамин вариантҳо дошта бошед, марҳамат, метавонед ба соҳиби хона пешниҳод кунед. хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. ва ба ҳамин ҳавор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. лайкро фаромӯш накунед ва дар комментария фикру худатонро оиди ин хона нависед. ба дӯстоне ки ҳамин хона ба ваё маҳқул мешавад, ҳатман ин видеоро падилитса кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.